ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навори оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси боварӣ дорад ки Ҳамзат Чимаев дар охири раунд қариб буд ки таслим шавад. дар охири муҳориба вақте ки мо ба охирон раунд баромадем, ман рости гап ҳоло ҳам боварӣ доштем ки ғолиб шуда метонам. вақте ки панҷум раунд оғоз шуд, ман 100% боварӣ доштем ки ӯро фавран шикаст медиҳам, ё бо тариқи нокаут ё бо тариқи сабмишн. вақте ки дар охири раунд ман ӯро афтонида пушташро гирифтам, ман ҳис кардам ки ӯ дигар дар ин ҷо будан намехоҳад ва омода аст ки таслим шавад. ман 100% ин чизро ҳис кардам ва ман медонам ки ӯро маҷбур карда метавонам ки таслим шавад. ман аз ӯ дида зуртарам, танҳо ки ҳамон рӯз ӯ аз ман дида тақрибан 10% зуртар буд, гуфтааст Дуплеси. ногуфта намонад ки Ҳамзат Чимаев дар муҳориба зидди Дрикус Дуплеси бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд. чемпиони вазни нимсабуки UFC Александр Волкановский дар муҳорибаи асосии турнири UFC 326 ки байни Макс Холлоуэй ва Чарлз Оливейра мегузарад прогнози худро дод. ба назари ман аниқ ин муҳориба дар сеюм ё чорум раунд ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки Макс ба ӯ зарбаҳои худро мерасонад ва коре мекунад ки Оливейра бисёртар худро ҳимоя карда қувваи зиёд сарф кунад. Чарлз кӯшиш мекунад ки гӯштин гирад, аммо ин корро карда наметавонад ва шумо мебинед ки чӣ гуна Макс ба ӯ фишор карда зарбаборон мекунад то ин ки довар муҳорибаро манъ кунад. Холлоуэй суръати муҳорибаро хеле баланд мебардорад. Оливейра бошад кӯшиш мекунад ки лаҳзаҳои хатарнок созад, лекин ин корро тамоми 5 раунд кардан бо чунин рақиб ба монанди Макс Холлоуэй ғайриимкон аст. ё Оливейра зарбаи сахти худро расонида муҳорибаро зуд ба анҷом мерасонад, ё дар раундҳои охир фавран шикаст мехӯрад. ман бисёртар ба ғалабаи фаврии Макс боварӣ дорам. фикр мекунам ки ӯ фавран ғолиб мешавад ва муҳорибаро то қарори доварон намебарад, гуфтааст Волкановский. ҳамчунин чемпиони вазни онҳо Илия Топурия низ дар ин муҳориба прогнози худро дод. биёд суханҳои Топурияро гӯш мекунем. Чарлз Оливейра ба ман писанд аст, ҳамчун ҷангвар ва ҳамчун инсон. ӯ шахси хеле хуб аст, лекин ман ба ғалабаи Макс боварӣ дорам. фикр мекунам ки ӯ ғолиб мешавад. лекин ягон вақт ба Чарлз Оливейра баҳои кам додан дар кор нест. ӯ дар ҳама лаҳзаи муҳориба хатарнок аст. ҳама имкониятҳоро истифода бурда метавонад ва рӯҳан туро шикаст дода метавонад, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо аллакай саҳари 8 март дар турнири UFC 326 баргузор мегардад ва пеш аз ин муҳориба Чарлз Оливейра эълон карда гуфт ки рӯйхати ӯ аз рӯйхати Ҳабиб ва Ислам дида зуртар аст. Ҳабиб аз варзиш бебохт рафт. Ислам ҳамчун чемпион дар ду вазн таърих эҷод карда истодааст. Аммо агар ки ба рӯйхати мо номи рақибон, ғалабаҳо, рекордҳо ва чӣ роҳҳоро мо тай кардаем назар кунем, пас рӯйхати ман зуртар аст, гуфтааст Оливейра. худи шумо дӯстон бо ин суханҳои Чарлз Оливейра розӣ ҳастед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ана Макс Холлоуэй бошад афсӯс мехӯрад ки бо Ҳабиб Нурмагомедов наҷангид ва акнун ният дорад ки зидди Ислам Махачев ҷангад. аз ман пурсидан ки худро ва малакаҳои худро зидди кӣ санҷидан мехостӣ? ман зидди Ҳабиб мехостам, лекин чунин имкониятро аз даст додам. барои ҳамин бо Ислам ҷангидан шавқовар аст. ин таърихи калон мешуд. ӯ ситораи калон аст, гуфтааст Макс. ва дӯстон хотиррасон мекунем ки соли 2018 дар турнири UFC 223 Ҳабиб Нурмагомедов бояд ки бо Тони Фергюсон барои камарбанди вазни сабук меҷангид, аммо якчанд рӯз пеш аз муҳориба Фергюсон осеб гирифт ва аз муҳориба даст кашид. ба ҷои Фергюсон зидди Ҳабиб Нурмагомедов Макс Холлоуэй баромад. онҳо дар пресс-конференсия иштирок карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд, лекин дар вақти вазнкамкунӣ вазъияти саломатии Макс бад шуд ва ӯро аз ин муҳориба гирифтанд. дар натиҷа зидди Ҳабиб Элиак Винта ба муҳориба баромад. дар ҳамон муҳориба Нурмагомедов бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни сабуки UFC шуда буд. акнун чӣ гуна ки мебинем Холлоуэй ҳамон таърихи худро бо Ҳабиб зидди Ислам Махачев ба анҷом расонидан мехоҳад. ба фикри шумо дӯстон, дар муҳориба байни Макс Холлоуэй ва Чарлз Оливейра кӣ ғолиб мешавад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.